дӯстони азиз, чуноне ки шумо шоҳид ҳастед, мо ҳамроҳӣ ана ҳамаи аҳли гурӯҳ ҳамеша дар протседураи корӣ вуҷуд дорем. Лекин ҳамин дӯсти ман меҳрубон ки ҳамеша дар бари ман ҳастай, имрӯз холаро дастгир карда ба назди ман овард. Ва ин хола шарми нокарда бо ҳамкурси ман Манзура нақшаҳои барои аз байн бурдани манро кашидаги ҳастанд. Шармат буд хола. Чӣ гуфтанӣ ҳастӣ дар бораи ҳамин? Габза, ҳама он бадиҳое ки дар дигар чӣ гуфтанамро намедонам. Фарохҷон аз ту бахшиш мепурсам, чӣ бадиҳое ки дар ҳаққи ту кардам пушаймон ҳастам? пушаймонӣ надорад суд, ки дар аввал хато кардӣ. Корое ки дар ҳаққи акай Фарух кардӣ, ягон душман ба дӯст намекунад, ягон дӯст ба душман намекунад, он душман ба дӯст намекунад. Хона харобам кардӣ, намебахшамам.